гурӯҳи даҳшатафкани давлати исломӣ ва ё доиш аз тарафдоронаш даъват кардааст бо истифода аз ҷанги Украина дар қораи Аврупо ҳамлаҳоро андозӣ кунад. дар як навори садо шахсе худро сухангӯи доиш Абу Умар Муҳоҷир номида аз пайравонаш даъват мекунад ки барои қасосгирӣ дар посух ба марги раҳбари доиш Абу Иброҳим Қурайшӣ ҳамлаи саросарӣ пиёда шавад. ӯ бо ишора ба таҷовузи Русия ба хоки Украина мегӯяд дар ҳоле ки салибдорон байни ҳам меҷанганд, пайравони доиш бояд дар Аврупо аз ин фурсату имконият истифода кунанд. ҳақиқати ин навори садоӣ тафтиш ва исбот нашудааст. раҳбари доиш Абу Иброҳим Қурайшӣ моҳи феврал дар натиҷаи як амалиёти нирӯҳои таъиноти хоси Амрико дар манотиқи шимолу ғарбии Сурия ба қатл расида буд. ба қавли Қасри Сафед, бо ҳадафи ҷилавгирӣ аз асорат ва ҷавобгарӣ Қурайшӣ худашро тарк конд. Қурайшӣ моҳи октябри соли 2019 баъди куштори Абубакри Бағдодӣ раҳбари доиш интихоб шуда буд. 10 марти соли равон доиш марги Абу Иброҳим Қурайширо тасдиқ намуда, Абу Ҳасан Қурайширо ба ҷои ӯ раҳбари ин гурӯҳи даҳшатафкан таъин кардааст. соли 2019 доиш аз назорати минтақаҳои Сурияву Ироқ маҳрум шуда, ба сурати умум дар биёбону гӯшаҳои дурдаст паноҳ бурдааст. доиш баъзан аз ин паноҳгоҳҳо ба нирӯҳои курдҳо ва ҳукумати Сурия ҳамла мекунад. гурӯҳҳои ҳампаймони доиш дар Ироқ ва Афғонистон ҳам фаъол мебошанд, аммо бо муқовимати нирӯҳои давлатӣ рӯбарӯянд.